барои ба доми қалобон нафтидан донистани маълумотҳои зерин зарур аст. бисёре аз рекламаҳо дар Инстаграм ва Фейсбук, ки ба кор ба Британияи Кабир даъват мекунанд, қалобӣ ҳастанд. менеҷерони аслӣ бо муҳоҷирон тариқи WhatsApp ё Telegram алоқа намекунанд. ин қалобон ҳастанд, ки суҳбатҳои дуру дароз карда ҳуҷҷатҳои қалбакиро барои муҳоҷир равон мекунанд. операторони аслии барнома дар аксари маврид ба тариқи почта ҳуҷҷат равон мекунанд. иштирок дар барнома ройгон аст ва ба ягон нафар маблағ додан ва ё ба суратҳисоби шахсии ҳеҷ нафаре маблағ гузаронидан лозим нест. агар даъватнома аз ҷониби оператор ба корманд фиристода шавад, мутахассис анкетаи раводидро пур мекунад. барои пардохти маблағи раводид кӯмак мекунад. муҳоҷирон шахсан ба маркази раводид ҳозир мешаванд ва изи ангушт ва дигар маълумоти биометрӣ месупоранд. дар Британияи Кабир ба ғайр аз кори мавсимӣ дар саҳро кори дигаре мавҷуд нест. касе ба шумо маоши 12,121 фунт бештар, кори ба ғайри кишоварзӣ, ҷои хоби бепул ё харидани билети ҳавопайморо аз ҷониби корфармо ваъда диҳад, қалоб аст. қалобон шуморо фиреб медиҳанд, то ба реквизити бонкии ягон шахси алоҳида маблағ гузаронед, ба хусус бонкҳои Федератсияи Россия ё давлатҳои дигар. мутаассифона маблағҳои ба қалобоне, ки тариқи интернет гузаронида шудаанд, баргардонида намешаванд, зеро дар куҷо будани қалобонро муайян кардан ғайриимкон аст.